Бозӣ зур гузашту, бояд аввал прогулка мекардем, баъд болинг меомадем. Амхе не? Ҳамун дугонат куҷо ши? Гап задам, омадаиста. Ма як чиз ма дар мошин фаромӯш кардам, ма бирам он чиза бигирам. Там дугоната занг зад, биёяд дер шуд охи. Тез тез тез. Чӣ қафои мо меой? Ту хиёл мекунӣ, ки оз дугонаи ман меқатисоз мешава? Бира қафои кору бора чи, аммо камтар худмон ба худмон суҳбат кунем. Дугонат намия? Не, намия. Илтимос, бираем ҷа. Ҳали ман мерам. Ғолиб, куҷо? Эмонаш бирава. Монаш бирава? Ин Ғолиб ягона ҷурае ман ҳастае, ки дар пастию баландиҳо ҳамавақт дар бар ман. Дар ҳамаи ҷо қатимай. Ин одаме ҳастае, ки ман қатии калон шудагиам. Ин беҳтарин инсонай. Ин беҳтарин ҷураи май дар зиндагим. Куҷо монаш бирава? Ғолиб, ҷа биё. Акаҷон. Чӣ, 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 чӣ? Ғолиб, ба худо дар пеши ҳамин духта айби бачи. Сират мекуна намери, сират мекуна намери. Меки ту зиғ наша. То вақте ки ман ҳастам, ягон духтар тура сир карда наметавонад. Ман худам тура сир мекунам. Гумша? Гирёнушка. Валлоҳ қасам, фикри хонагиё сари рама мегира. Ба ин кори кагид ман тура зинда намемонам. Саид.